шояд шумо бидонед ки Дубай яке аз шаҳрҳои зеботарин ва фавқулодаи рӯи ҷаҳон ба ҳисоб меравад. ин шаҳр ба таври доимӣ хеле ободу ҳавои хубе дорад. инчунин ин шаҳр дорои биноҳои осмонхароши бешумор ва технологияҳои навтарин мебошад, ки ин сабабгор мешавад ки миллионҳо туристон аз саросари ҷаҳон ба ин шаҳр ворид шаванд. дар ин ҷо яке аз беҳтарин меҳмонхонаҳои ҷаҳон қарор дорад. ҳамчунин дар Дубай калонтарин фурӯшгоҳҳои ҷаҳон қарор дорад. аз ҳамин фаҳмида мешавад ки шаҳрвандони ин шаҳр ғарқи дар пулу сармоя мебошанд. агар шумо дар Дубай зиндагӣ мекунед ва ё ин ки нияти сафар кардан доред, пас шуморо табрик мекунем, чунки зебогиҳои ин шаҳр дар муддати зиёд дар тамоми умратон дар зеҳну хотиратон мемонад. вале агар ба ин шаҳр то ҳанӯз сафар накардаед, ғамгин нашавед, чунки ҳамин ҳоло ман дар ин навор фактҳои аҷоибе дар бораи Дубайро ба шумо муаррифӣ менамоям. чизҳоеро ки фақат шумо метавонед дар Дубай бубинед, ки дар ягон ҷои дунё дигар вуҷуд надорад. салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нека. агар ин видеоро шумо интизор будед, пас лайк монед, поделиться кунед бо тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ба тамоми дӯстонатон ва ҳамчунин зангуларо низ пахш намоед. як лайки дигар мо видеороликро сар мекунем. рафтем. ин ролик бо ёрии AdinXBet сохта шуд. агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод Нека нависен 5000 рубле бонустон метан. барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред. баъдан дар шотон пул партоен. баъди ин автоматически бонус дар шотон мегзарад. силкаш дар описания. ба хотири оне ки Дубай ғарқи дар пул сарват аст, дар ин шаҳр ҷаримабандӣ дар сатҳи бениҳоят баланд қарор дорад. аз ин рӯ шаҳрвандони ин шаҳр медонанд ки бо анҷом додани хурдтарин гуноҳ онҳо ё зиндонӣ мешаванд ё ки ҷаримаи калон карда мешаванд. қонунҳои сахтгирии шайхҳои Дубай ин шаҳрро ба яке аз амнтарин шаҳрҳои дунё табдил доданд. шайхони қудратманд ва сарватманди ин кишвар бо полисҳои шаҳрашон хеле ифтихор доранд ва тамоми имконотро дар қувваҳои амнияти ин шаҳр қарор доданд. аз ҳамин навор фаҳмида мешавад ки бо доштани мошинҳои гаронқимату ва люксашон худнамоӣ мекунанд ва таваҷҷӯҳи хеле аз гардишгарон ва сарватмандони дунёро ба худ ҷалб кардаанд. қимат ва нархи як мошине ки дар ихтиёри полисҳои Дубай қарор дорад баробар аст ба нархи яке аз донишгоҳҳои беҳтарини Амрико. масалан, нархи як Феррари ки дар ихтиёри полис аст, нархаш ба $500,000 мерасад. Ламборгини бошад $400,000. хуб тасаввур кунед ки агар дар мамлакатҳои ҷангзада ҳамин хел полисҳояшон соҳиби мошинҳои гаронқимат шаванд, амният дар он ҷо барпо мешавад ё ин ки не? фикрҳоятонро дар комментария нависед. оё медонистед ки аксарияти шаҳрвандони Дубайро муҳоҷирон ташкил медиҳанд? баъзе одамоне ки дар осмонхарушҳои Дубай кор мекарданд, аз Покистон, Ҳиндустон ва Бангладеш ба ин ҷо ҳиҷрат кардаанд. дар натиҷа имрӯз бештар аз 50% аҳолии ин шаҳрро ташкил медиҳанд. аниқтару дақиқтар гӯем, тамоми аҳолии ин кишварро 83%-ашро хориҷиён ташкил медиҳанд ва ҳамагӣ 17%-аш аҳолии қарни ҳамин Дубай аст. бояд қайд намоем ки дар ягон мамлакати дунё ҷамъияти муҳоҷирин то ин ҳад нарасидааст, вале он қадар ҳам шароити зиндагии онҳо хуб нест. масалан, баъзе аз хориҷиён, яъне муҳоҷирони меҳнатие ки аз дигар кишварҳо ба ин ҷо омаданд, дар шароити бениҳоят бад қарор доранд. созмони ҳуқуқи башар барои ин кор талоши зиёде кардаанд то ин мушкилиро ҳал кунанд ки Дубай чӣ гуна бо одамон ва коргарони оддӣ муомилаи хунук дорад. шояд боваратон наояд, шахсони оддие ки ба ҳайси муҳоҷири меҳнатӣ ба ин шаҳр вуруд мешаванд, паспортҳои оддии онҳоро ҳукумати Дубай мегирад. то замоне ки онҳо план ва нақшаи корфармояшонро иҷро накунанд, онҳо паспортҳояшонро пас намегиранд ва билети қимати бозгашташон низ пардохт карда намешавад. ин шароит ва муомилаи хунук аст ки коргарони оддиро бениҳоят дар вазъияти мушкили ҷисмию рӯҳӣ қарор медиҳад. зиндагӣ дар сатҳи баланд ва маоши баланд барои коргарони хориҷӣ мумкин аст дар назари аввал хело ҳам ҷазоб ба назар бирасад. вале ин коргарон агар натавонанд дар шароити Дубай хубӣ, яъне муомилаи хуб накунанд, ба зудӣ аз ин кишвар ихроҷ карда мешаванд, яъне депорт карда мешаванд. чӣ гуна ки дар аввали видео қайд карда будем, агар дар ин ҷо хурдтарин ва кӯчактарин гуноҳро агар муртакиб шавед, ба шумо ҷаримаи баландтарин карда мешаванд. аз ҳамин сабаб дар аэропортҳо, парковкаҳо ва дигар маконҳои холие ки дар Дубай ҳаст, мошинҳои партофта шуда ва хобрафта дида мешавад. аз сабабе ки соҳибҳои ин мошин ҷаримаро наспоридаанд, мошинҳояшонро ҳатто дигар суроғ намекунанд, чунки ҷаримаи он метавонад аз худи мошин ҳам гарон бошад. шаҳрвандоне ки пеш аз рафтанашон наметавонанд налоги ин давлатро пардохт кунанд,
давлат ба хубӣ метавонад ки мошин ва ё макони ӯро сабт карда гиранд. Шумо танҳо тасаввур кунед ки 20% беҳтарин инженер ва мутахассисони ин соҳа дар Дубай қарор доранд. Дубай бениҳоят бо суръати баланд дар ҳоли рушду тағйирот аст. Масалан, мегирем системаи метрои наве ки дар Дубай ҳаст, ҳамагӣ дар 1.5 сол сохта ва ба баҳрабардорӣ гузошта шуд. Дар ҳоле ки дар ин муддат дар дигар кишварҳои рӯи дунё ҳатто нисфи кори ин метроро карда наметавонанд. Дубай инчунин соҳиби бениҳоят нимҷазираҳои зеботарини дунё аст, ки яке аз нимҷазираи худсохт ана ин дар сурат мебинед ҳамин аст. Барои сохтани ин ҷазираи худсохт дар ин ҷо 94 миллион мукааб хок оварда рехта шудааст, яъне 2 баробар зиёд маҳсулот сарф карда шудааст назар ба сохтмони ана ин биное ки дар Ню-Йорк айни замон қарор дорад. Дубай он тавре ки аз берун дида мешавад нест. Ин шаҳр на монанди кишварҳои аврупоист ва на дигар давлатҳои озоди ҷаҳон. Дар ин шаҳр шумо наметавонед аз дасти ҳамдигар бигиред ва озодона сайру гашт кунед ва ё ҳамдигарро буса занед. Анҷоми ин кор дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бениҳоят оқибати баҳте хоҳад дошт. Шуморо мумкин аст ки зиндонӣ кунанд ва ё ин ки аз давлат хориҷ кунанд. Ба ҳамин хотир шаҳрвандони хориҷӣ он чизеро ки дар давлатҳои худ одат кардаанд дар дохили биноҳои дарбаста анҷом медиҳанд. Масалан, ин корашонро онҳо наметавонанд дар лабҳои соҳили баҳри Дубай анҷом диҳанд. Дубай ба хотири сабти рекорди наваш талош дорад ки як шаҳри калонеро дар муддати хело кӯтоҳ дар дохили Дубай боз бисозад. Андозаи ин шаҳр беш аз 2 баробари Монако дар Аврупо хоҳад буд. То ҳанӯз исми ин шаҳрро ҳоло маърифӣ накарданд, вале ин шаҳре ки ҳозир шумо архитектурашро мебинед бар Дубай илова хоҳад шуд. Инженерони ин соҳа ваъда доданд ки ин шаҳр тавре сохта мешавад ки шаҳрвандони хориҷӣ ё ин ки туристон ҳангоми сайру гашт дар ин шаҳр афтоби сӯзони Дубайро эҳсос нахоҳанд кард. Аксарияти шумо мумкин аст дар бораи отелҳои араб ба монанди бурҷи араб шунида бошед. Бурҷул араб ягона меҳмонхонаи 7-сторага дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад, ки ин боис шудааст ки сарватмандони рӯи ҷаҳон аз саросари ҷаҳон барои истироҳат танҳо ба ҳамин ҳотел меоянд. Ин меҳмонхонаро тавре сохтаанд ки нафаре ки бори аввал медарояд шокӣ мешавад ва боварӣ ба чашмонаш намеояд. Дар бораи қимати ин утоқҳо ҳатто мо сухане намекунем. Баъзе қисматҳои ин бино аз дохил чӣ гунае ки мебинед бо оби тиллои ҳақиқӣ сохта шудааст ва рангубор карда шудааст. Як одати аҷиби шайхони пурқудрати араб дар он аст ки онҳо ҳамеша мехоҳанд ки биноҳо ва меҳмонхонаҳояшон беҳтарин бошад ва барои беҳтаринҳо сохта шавад ва инчунин дар муддати хело зиёд соҳиби рекорд бошад. Мисли доштани беҳтарин меҳмонхона дар дунё ва сохтани беҳтарин ва дарозтарин осмонхароши дунё, ки бурҷи халифро аз фосилаи 95 километр дурӣ дида мешавад. Илова бар ин, Дубай бузургтарин таргоҳи центр, яъне маркази савдоҳоро дар худ ҷой додааст ва инчунин бузургтарин аквариуми дар ҷаҳон бо доштани 10 миллион куб об. Илова бар ин, баландтарин ҳотели дунё, яъне баландтарин меҳмонхонаи дунё низ дар Дубай қарор дорад ва инчунин калонтарин ва зеботарин майдони яхбозӣ, лижаронӣ низ дар Дубай қарор дорад. Ба он нигоҳ накарда ки ҳарорати ин кишвар аз 35 поён нест. Бояд қайд намуд ки шаҳрвандони Дубай ошиқи тилло ҳастанд ва дар ҳама ҷо аз он истифода мебаранд. Шаҳрвандони Дубай тиллоро ҳам дар мошинҳояшон ва ҳам дар таҷҳизоти ҳамомҳояшон истифода мебаранд. Дар бораи гӯшвораҳояшон ҳеҷ чиз намегӯем. Ба гуфтаи расонаҳои хабарӣ дар соли 2013 40% тамоми тиллоҳои рӯи ҷаҳонро Дубай хародорӣ кардааст, ки қимати ҳаҷми ҳамаи ин 40% тиллоҳои рӯи ҷаҳон ба 70 миллиард мерасид. Шояд боваратон наояд ки ҳаҷм, яъне вазни тиллоҳои Дубай баробар аст ба 353 000 фили африкоӣ. Коршиносони соҳаи туризм бар он боваранд ки беш аз 20 миллион турист дар ин шаҳр ворид хоҳанд шуд дар соли 2020 ва Дубай яке аз марказҳои калони тиллофурӯшӣ дар ҷаҳон муаррифӣ хоҳад шуд.